салому алейкум дӯстони канали мо. имрӯз хабарҳои тоза ҷамъовардаро аз ҷаҳони ММА пешкаши шумо хоҳем кард. шумо дастгирӣ карданро фаромӯш накунед, дар видео лайк монда обуна шавед ва мо оғоз мекунем. чун ҳамеша мо ба шумо телеграм-канали Шермардон Шопро тавсия медиҳем. либосҳои босифат ва пойафзолҳои чарми тозаи сесоли Туркия ва Кавказро доро буда барои тамошо намудани дигар намудиборҳо силка дар комментария ҷой дода шудааст. даромада либоси табъидили худро фармоиш диҳед. Муин Ғафуров суханҳои худро пас аз муҳорибааш дар инстаграмаш гузошт. салому алейкум ба ҳама бародарон, хоҳарон ва апаҳое ки дар ҳаққи ма дуо карданд ва мехостанд ки мо ҳаракат карда парчама боло бардорем, аммо дар насибамон набудааст. худо розӣ набудааст. худо хоҳад дар муҳорибаҳои оянда кӯшиш менамоям ки шуморо хурсанд намоям ва аз ҳамаи шумо бахшиш мепурсам. мо шукри худо мусулмон ҳастем ва ҳар чизе мешавад ба розигии худо мешавад. ёдас мешавем ки Муин Ғафуров шаби 3-4 июн дар мусобиқаи UFC Vegas 74 бо Джон Кастанедаи амрикоӣ вохӯрд ки аз ҷониби ӯ бо тасмими доварон шикаст хӯрд. Муҳаммад Наимов дар бораи тоқии сараш дар як интервюяш ба журналистон сухан гуфт. ба ман кӯлои сарат писанд омад, хатто биспинг ба сари худ гузошт. ман инро аз вақте гузоштам ки дар теквондо чемпион шуда будам. ин тоқӣ ном дорад, тоқии тоҷик. ин ба ту муваффақият меорад? ин муваффақият намеорад. мо танҳо ба худо бовар дорем. ин танҳо зебо менамояд. ин танҳо фарҳанги мо аст. ранги вай ягон маъное дорад? Не, медонед ин танҳо фарҳанги ман аст. ман мехоҳам фарҳангамонро муаррифӣ намоям. тоҷикистони хурдамонро муаррифӣ намоям. туро барои пирӯзӣ табрик мекунем. раҳмат. ин буд як суҳбати кӯтоҳи Муҳаммад Наимов пас аз муҳорибааш бар зидди Джем Маларка. боз як варзишгари тоҷик ба UFC шартнома хоҳад баст. Некрӯз Мирхоҷаев рекорд 8/3 бо ширкати бонуфузи ҷаҳони UFC гуфтугузор намуда истодааст ва шояд рӯзҳои наздик ширкат ба Некрӯз шартнома пешниҳод кунад. бояд гуфт ки имсол ба ин ширкат яку якбора 4 варзишгари тоҷик Нурулло Алиев, Лоиқ Раҷабов, Муин Ғафуров ва Муҳаммад Наимов шартнома бастанд ва муҳорибаҳои тамошобобро пешкаши мухлисони ММА карданд. ин буд видеои имрӯзаи омода намудаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъди хайр.